Ассалому алайкум, бародарони азиз. Хуш омадед ба канали специалист ТҶК. Дӯстони азиз, зиқ нашавед. Ман доимо, яъне дар хизмати шумо ҳастам. Ҳозир чӣ хеле ки мебинед, дар пеши мо багет аст. Бо забони русӣ багет мегӯянд, бо тоҷикӣ хафак мегӯянд. Ин хафакҳое ки мебинед бениҳоят сахтанд, бақувватанд ва ман як тарзи замокша нишон медиҳам, ки нозукии кора, яъне секрети кора нишон медиҳам. Аҳамият дода бошед, дар баъзе ҷоҳо мезананд, багето мекафа, лекин ин намекафа. Мо замок тайёр мекунем. Ҳозир то охири навора тамошо кунед, иншоалло ки ёд мегиред. Мо чӣ кор кардагем дар ин ҷо? Дар ин ҷо як тахтача дорем. Тахтача любой намуд тахтача мешавад, фақат дар танаш саморез мезанӣ, саморези дувним. Ин саморези дувним 2 сантиметр буромадагиак. 2 сантиметр буромадагиак, ин самореза мегирем. Тахтача ба хотири чи тахтача ки тахтача рост биёд. Саморез вақти хат мекаша рост биёд. Мемонем, хат мекашем, камтар меҷиқемша, хат мекашам. Хел рафтан мегирад. Хата ки кашид, на хаташ маълум аст. Чӣ хеле ки мебинед, на хат кашидагиам. Баъд чӣ кор мекунем? Ин лицавои хафакай, лицавои багетай мегирем, ай пешониш, на пешонишай ду тақсим мекунем амира. Баъд тараф. Баъд ами хат мо вай кардагием, мешава ки агар хата накашид, ба корча ра мешава када ӯ, лекин ба корча корча хати гармошка мебия, мо ба ҳам хат мерем. Ира дар канса намеҷиқем корчара, барое ки ай усуни багет мебуроем. Мо бояд ними ҳамира бубарем. Хел хата мекашем, мебаримша. Вақте ки бирдем, тамом. Ана ки баъд инҷа гирифтанаш мегирем. Ҳамира мегирем. Мо тонимча бризагием ту. Фақат саросима намешем ки багетҳоро вайрон мекунем. Намхе мегирем. Баъд ягон ҷоеш ки мемонад, янхе кам-кам тачид мекунем, ростш мекунем, яъне ростш мекунем ки стики мо хушрӯ шавад. Ина тайёр шид. Замоки мо лицавоеш фақат тайёр шид. Ина чӣ хеле ки мебинед, замоки мо тайёр шид. 2 сантиметр аст, фаромӯш накунед. Баъд ҳамира бо ӯ тарафша тов метиҳем. Ина хеле наворот товиш метиҳем. Ҳамира бо пӯшша пишти ҳамира чӣ хеле ки мебинед, ду гӯшак дорад. Гӯшакҳош камтар хавса. Яке мо ҳамин гӯшакҳои ҳамира тақсим мекунем, яъне то нимша. Гӯшака камтар чиқиртар мегирем, ҳамира немчиқа мебинем, ду тақсим ки шитоби замоки мо хора ода бошад. Мо мегирем немихе ба ҳамин тахтачамон ҳамхе хат мекашем. Ин хат ростиро нишон медиҳад. На, хат. Хата кашидем. Бо ҳамихе ду тақсим. Инашам тайёр шид, бародарони азиз. Тамошо кунед, фақат ҳаловат баред. Ки мо чӣ гуна яъне придумат мекунем. Фақат ҳаловат баред, ки мо чӣ гуна придумат мекунем. Иншалло навора паҳн кардан гирем, бародарони азиз, тамошо кардан гирам. Бо дар пеш ҳар як чизҳои аҷоибе аст, ки нишонтон метиҳем. Иншалло ман боварӣ дорам, ки ҳамада маъқул мешавад. Хай бо ёд мегирем, бо хонатон ҳам кунем мекунем. Дигар зиқ намешем вақти агар хафа кам кафа мисол зиқ мешем ку, ай хида зиқ намешем. Барои ки намекам. На тайёр шид. Ана ки мо нишон метиҳем, ки замок мо чӣ хел хо меравад. Дар инҷа. На ду тарафҳо мо гирифтагӣ ҳастем, ин лицевой аст, ин пушти багет аст. Мо мегирем, чӣ кор мекунем? Чӣ хеле ки мебинед, ин клей аст, яъне герметика. Герметика германский аст. Мегирем, пистолет қатӣ стик ҳамидам хе клей мешакем, хе клейра мешакем. Омадем. Бо дар пушти ҳамирам хе мешакем. Баъд ҳамин клейра дар танаи ҳамин хе мешакем. Танаи дар мешакем, ки бичаспа клей. Вақте ки часпид, камтар ғавстара ғавси баъд ҳамин барои ки стики мо баланд мешавад. Ду тарафа мешакем. Инам хе мегирем замока. Инам хе хоб мекунем замока. Инам хе мегирем замока хоб мекунем. На. Замоки мо хора. Баъд дастики ки клей ки омад, ҳам клейра мисол худтон медонед, хай бисёр мумкин бидонед, мешакем ва мазитш мекунем, рост мекунем, ки стик дигар натоба. Иншоалло ки дигар наметапад. Ин буд, бародарони азиз, як тарзи секрети замоки, яъне багет часпонӣ. Мо замока тайёр кардем, да иша да иш мондем, ки чӣ гуна хо меравад. Яъне ман боварӣ дорам, ки ба шумо ҳамада маъқул шудагиай, бародарони азиз. То барномаҳои дигари мо бошед.